مبارک ای مسلمان آمد ماهی رمضان، خوش آمد ماهی قرآن، خوش آمد ماهی فرقان، خوش آمد ماهی قرآن، خوش آمد ماهی فرقان. از هر دری ریحان آید نوای قرآن، شفا و هم رحمت است، خوش آمد ماهی رحمان، شفا و هم رحمت است، خوش آمد ماهی رحمان. داهی اول رحمت و بعد از آن مغفرت گناهان. ассалому алайкум дӯстони беҳтарини ман рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. 23 май рӯзи пешвозгирии намояндагони ширкати Premium Pro дар Тоҷикистон буд. дӯстони азиз, кадоме ки аз Тоҷикистон духтаро закрит кардан званиёи хучона табриккунӣ омад, намояндагони ҳамин калонои ширкате ки Premium Pro-ро ташкил кардагиянд аз Узбекистон омадан, табрик кардан духтарои тоҷика ва ният карданд ки дар Тоҷикистон анам хел офиси хучонабо кушоянд барои занҳои тоҷик. анами номеро ки дар рӯи экран астае ба хосият нависен духтаро ирам званиша закрити кардагия аллакай ба қуллаҳои баланд расидагия назар ва турсунои калони инами Premium Pro-я намояндаи калони Premium Pro-я духтаро беҳтарин ҷашн гирифтан. ҳама каса занҳои тоҷиқати табрик кардан занҳоро ки кадомиш ки званиша закрити кард. духтаро и беҳтарин компания ки брендви духӣ дора. якта шумо бо $100 харидорӣ мекунен, аллакай шумо бо $100 бизнеси хутона мекушоен духтаро. баъд метонен ки дар таги дасти хутон структураи бизнеси хутона букушоен. ду одам мебиёрен, танҳо ду одами шумо бо ду одам мебиёра. ҳамин хел ҳар як одами овардагида шумода $10 мегзара. шумо метонен пули духитона буроре бо бизнестона давом тиен. ҳар як закрит кардани ҳамин звани хутонда шумо пули калон мегирен. роҳат ба Турсия мегирен, роҳат ба Дубай мегирен, роҳат ба сафари ҳаҷи умра мегирен ки и беҳтарин орзу ҳаваси ҳар як муъмини мусалмонае. тарзи кор кардан ихелаки агар шумо нахоҳем ки рафтан ба Дубай, ба Турсия, шумо метонен пулша бигирен. пуле ки кор карден меҳнати худтона мегирен. шумо ягон чида хали зарар намебинен. як брендови духӣ мегирен, бизнестон аллакай сар мешава. ина духтаро рафтан, сертификатҳои беҳтарина гирифтан, пулои калон қати шумо ҳам метонен ба номерои хосият нависен, ҳамроҳ кор кунен духтаро. иншоалло ки хуб ҳастем подписчикои азизи ма. ҳаматона ба моҳи шарифи Рамазон табрик мегум. худованд то охири ҳамин моҳа ба ҳамаи мо қуввати рӯзаҳои моро ба даргоҳш қабул гардона. дӯстони азизи ма, имрӯз менюи ма барои ифтор булочкаи лакомка и бо хоҳиши як дӯсти азиз буд ва пилмен мекунам. пилмен шурбо. то охири навор ҳамроҳи ма бошен. ба мо лозимай 600 мг шир. агар ки домашни широе ки Тоҷикистонда бошен, шумо метонен ки 300 мг шир гирен, 300 мг оби кипиток, ами ширгарм шава. агар ки дар дига давлатҳо бошен, широшон на он қадар ғавсай, ман об ҳамроҳ намекунам. худ ширтун кай. анамиҷа 600 грамм шир. ба мо лозимай 4 қошуқ шакар, 1 қошуқча дурож, анам хел ҳамроҳ мекунем ва 1 сафеди тухм, зардиша барои болош, ним пиёла равған. хамира мешурем. орд бо чашм мебинем. вақте ки хамир мон на сахти бад, на сусти бад шуд, аз дастмон ҷудо мешавад. хамир анами хел мулоимак мешавад. тамом аму вақт мегирем, болоша мепӯшонем. 2 соат дам мегира, худаш мераса. беҳад хамири бо лаззат меша, хамири мягкӣ мешава. булочкада ами дилаи булочка сафеди воздуш намебиёя. хамира бо чашм мебинем дӯстони азизи ман. анам хел тайёриҳо барои ифтор дидестам. ҳозир хамира мешурум, мемонам. боз хамири зволаи пилмена мегирам. зволаша мегирам, баъд тайёрӣ, баъд шӯрбои пилмен. анам хел мо ҳаракат мекунем барои шумо ҳар як чизое ки идея шава барои ифтор барои шумо пешкаш мекунам, чунки хоҳиши беҳад бисёри подписчикои дар видеоҳо навистестиянд ки менютона ҳар сол усолам видео карда будам менюи Рамазона. то ҳадди имкон барои шумо ман кӯшиш мекунам
менюи рамазона барои шумо пешкаш мекунам. Дӯстони азизи ман, хамира нигоҳ кунед чӣ хелае. камтарак орди дига ҳамроҳ кардам. Тамом бисёр орд ҳамроҳ намекунем. Анамихе хамир мулоими мех ки мебиёя ҳам аз даст ҷудо меша. ина хамир мо расид. Дӯстони азизи ман, хамир расид. хамира анамихел ҳозир ба чанд қисм тақсим мекунем. агар ки шумо тарозу надошта бошем бо чашм нигоҳ кунед ҳамаш як хел биёя. ман 92 грамми кардам. ҳами лакомкара шумо бо бубинен бе тарозурам мешава. бо чашм як хел бигиред. ман гуфтам ки калоным ҳайда набиёяд. مبارک ای مسلمان آمد ماه رمضان خوش آمد ماه قرآن خوش آمد ماه فرقان خوش آمد ماه قرآن خوش آمد ماه فرقان از هر دری ریحان آید نوای قرآن شفا و هم رحمت است خوش آمد ماه رحمان شفا و هم رحمت است خوش آمد ماه رحمان دهی اول رحمت و بعد از آن مغفرت گناهان نجات از آتش نار توبه کن ای مسلمان نجات тунук мекунем. баъд амихел равған мекунем. равғани ами алейна фарқ надора. барои чӣ мекунем ки духтаро вақте ки равған мекунем баъде ки пухтак дарунаш намечаспа амихел озод ҷудо мешава барои крем кардан. беҳад булучкаи болаззатай, булучкае ки вақти саюз ин намуд будай ҳам ихе крем кардагем ами маззаш аҷоиб мешава. ҳозир то охирша ҳамроҳи мо бошен, тамошо кунед. як шириние ки кӯдакодам маҳқул мешава. калонодам ман хостам ки анамира барои шумо пешкаш кунам. вақте ки мемонем духтаро дар лист бо мемонем 20 дақиқа руша салафан мепӯшонем. анамихел дам мекуна. баъди тинук кардан равған кардан 20 дақиқа истод. анамихел дам кард. баъд духовкада мемонем дар градуси ман градуси баланди баъда напухтам. 220 градусда пухтам. 250 духовкаи ман 220 пухтам. анамихел хушрӯ пухтам гирифтам. баъд духтаро вай маскаи сливични қатӣ ҳам сукушони молоко қатӣ крем тайёр мекунем. анамихел дар нӯш набинен озод кушода мешава. ина вақти равған накунем мечаспа. бо ба корча бубурен ҳама чизош мереза. ҳами булучкаҳош ровни намебиёя. маскара гирифтем бо сукушонка анамихел мезанем. сукушони молоко қатӣ беҳад креми болаззат мешава. маскаи ҳами сливични тоза бигирен ки хел мях ки хушрӯ боша. баъд гирдошта гирдои ҳами булучкада ман чормағз кардам. майда кардам чормағза. шумо метонед печена майда кунен, бодома майда кунен. ҳами варианту чизеш ки боша бикунен. бо чормағз хиёлам ҳами булучка беҳад лаззаташ дигар мешава, болаззаттар мешава. вақте ки хамира ҳами хел кӯла кардем мондем духтаро ва ҳами хамира рост кардем кӯла кардем мондем мемонем 20 дақиқа меиста. хамир хушрӯ мераса. бо вақте ки тинук кардем равған кардем бо 20 дақиқаи дигар руша ба салафан мепӯшонем. қоқ нашава хушрӯ мегира. баъд духовкада мепазем. ҳами бисёр агар мо рутием хамирмон дам бигира ҳамиқа булучкамон воздуш намебиёя. булучка сабук мебиёя. ҳамия я секрети дигараш булучка пазира. ҳамаи видеое ки ман булучка пухтагием духтаро ман ҳами гапа мегӯм. барое ки ман дидам одамое ки рӯ нагирифта булучкаро мепазанд ё 5 минут мемонанд дам мегира тезда мепазанд. ин хел бад хушрӯ намегира воздушни бад намебиёя булучка. ин ҳам булучкаҳои бо лаззати иштиҳовар омадагие. шумо ҳам идеяи худтон шава тайёр кунед дар ифтор. пештар мепартон видеоро барвақттар ки ба ифтора тайёрӣ бибинед.
кадоме ки дар Россия ҳастанд, як саволи подписчикай, ҳамин креми шантипак ё креми ки випак ман истифода мебарам, чунки ман дар Қазоқистонам, иҷара ман медонам дар ки ҷош мефурӯшанд, дар Россияра намедонам. Кадоме ки медона комментарияда нависен. Ҳамин подписчики ман савол додагия, баъзе бо подписчикодам дар кор мешавад, аз куҷо дастрас карда метавонем ҳамин кремои випак шантипака кадом магазинода ҳастай, духтаро нависен, ҳамин духтарорам рафта ба худшон харидорӣ кунанд, адресша гап занен. Мақсад ҳамин кадом магазинода мешавад, шумо номои магазина нависен, аз интернет магазина як куҷое ки харидорӣ карда меша, шумо нависен. Подписчикое ки дар Россия кадомеш ки намедонанд харидорӣ кунанд, бо як савоб мешавад. Духтаро зуволаи пилмена тайёр кардестам. Оби ширгарм мегирем, хунуки бадам намеша, гарм бадам, ҳамин ширгарм. Баъд як қошуқча намак андохтам, як дона тухм. ман ду зуволаи майдатар мекунам барои тунукуниш, болои столда удобни боша. Зуволаи калона болои столи мада намешава, беҳад калон меша, ҳам қинай тунукуниш ҷотангай. Анам хела ҳамроҳ мекунем, камтар мекобем, намакш об шава, мешӯрем зуволамона. Зуволаи на сахти бад, на сусти бад, зувола миёна. Сусти бадам нашава, барое ки пилмено вақте ки меҷӯшанд суст боша, кушода мешава, ҳамин формаш безеб мешава. Барои ҳамон кӯшиш кунем ки сусти бадам набиёе хамиртон, ҳамин ба мисли хамири манту. Беҳад зуволаи мяхки хушрӯ мебиёе ҳамин тарзе ки ман ҳозир мекунам. Бо камтар ҳамин хел пешхел меган, ҳамин хел тунук кардан мегиримша. Инам хедахтаро мемонам 15-20 дақиқа меиста то и рӯ гирифтана ман зирбака тайёр мекунам. Аввал духтаро гӯшта камтар ман таф метиҳам, баъд пиёз, болгарӣ, сабзӣ, картошка ҳамаша андохта анам хел мекобумша, намак, ами приправаро ҳамроҳ мекунам. Чӣ приправае ки шумода маъқул боша ҳамроҳ кунед. Баъд як қошуқ зиёд, як ним қошуқ томата ҳамроҳ кардам. ҳамхел суб сирхак меша, таф метиҳам. баъди таф додан, баъд вақте ки сирхак шуд, оба ҳамроҳ мекунам. тарзи шӯрбу тайёркунии ҳамин пилмена ман анам хел мекунам. бо баъзе вақто картошкаша ман ҳайда реза мекунам. баъзе камтар калон ҳам хел мешава пилмено. ана оби шӯрбора ки андохтам, зуволара ман тунук мекунам. Инам хел зуволаи беҳад хушромадагиай. ман зуволаи сусти бада нағз намебинам духтаро, ба чӣ сабаб ки вақте ки манту дан боша, пилмен дан боша, шаклша дигар мешава баъди пухтан. барои ҳамун зуволаи ҳамхел камта сахтарака нағз мебинам. анаи хел ман ба и буридестам, ба чӣ хотир ба чӣ буридестам лопаткаи кремкунӣ, барое ки коврика мебира, коврика чанд ҷӯша аллакай буридагиам ба корча мебира. шумо ба корча кунен осонтарай, кам тариқати мушкилтарай буридан, ба корча тез мебирем. инам хел ман ин тарз қати буридам, ҳамаш дар ҳамин рӯи стол тайёр тунук кардагӣ бори тез меандозам. фаршам пиёз, гӯшт, пиёзу гӯштай, баъд приправа, мурч, зира, тухми гашнич, ҳамаша аралаш кардагӣ бо намак. беҳад фарши бо лаззат мешава. ан ҳамин тарз ман мепечонам. баъзан вақто мекунам пилменои кругли. пилмени кругли мекунӣ, хамираш бисёр мемона, вақти одама бисёр мегира. вақте ки мебирӣ аз ҳар ҷо хамир мемона. вақти хамир чоркунҷа карди, ҳамаша мекунӣ ба як буридан. инам хедахтаро дег майдатар буд, дар деги калон ҳамроҳ кардам, барое ки пилменош бисёртар буд. духтаро сер пилмен бо болаззаттарай шӯрбуда. ин ҳамин хел духтаро ҷуруғоти хонагия худам тайёр кардам.
менюи имрӯзаи ма ҳамин буд. Саломат бошен духтаро, ҳамроҳи ма то охири навора буден. Худованд нигаҳбонтон боша, рӯзаҳои ҳамаи шуморо ба даргоҳш қабул гардона. Дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен ки моҳи бузургай дуоҳои ҳамаи мо мустаҷоб мегардад. То наворҳои оянда Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, дӯстони азизи ман.